ассалому алайкум тамошобинони азиз ва подписчикони азизу муҳтарам. моҳи шарифи рамазон ва иди арафа ҳам қурби асъори миллӣ имрӯз 22 апрел. 100 евро бародарони азизи ма 8720 рубл. бародарони ма рубл боло рафтай и хушбахтиро ба ҳаматон табрик мекунам. 100 доллар бародарони ма 7793 рубл ва 100 евро дар ватани азизамон 1352 сомонӣ. ҳоле нигаҳ кунен хушхабарҳои зур-зурай. 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳамагӣ 1251 сомонӣ. дӯстони азизи ма рубла нигаҳ кунен, кайф кунен. як дона 5000 рубла 818 сомонӣ. хитон хит кунен ки рубл боло рафт. як дона 2000 рубла 327 сомонӣ. иншоалло бо боло мерава ҳами як дурӯзада, на ки бо мехама. як дона 1000 рубла дар Имон International 163 сомону 50 дирам. машаллоҳ. 1000 рубле дар Тавҳидбанк 163 сомону 50 дирам ҳар замоне боз иваз мешава. Алифбанк 160 сомону 50 дирам. нӯшаки ҷӯнут шава. лайк обуна шавен дӯстон. эсхата 158 сомонӣ танҳо барои шумо. хеле камтаракая мехеза бо то бигара. Амонатбанк 163 сомону 50 дирам. ино фақат перевод хатиянай картаи Россия ба картаи Тоҷикистон. Орионбанк 160 сомону 60 дирам. бояд ки то бега ё то фардо боз баланд шава. ва дӯстони азизи ман Душанбе Сити 152 сомонӣ. ҳеҷ мазаш нест амиро. тамошобинони азизи муҳтарам, Спитаменбанк 1000 рубле 161 сомонӣ. машаллоҳ. лайкора зер кунен бародаро. ҳумо 160 сомону 50 дирам. нӯшаки ҷӯнат шава. тамошобинони азизи муҳтарам, банки охирони мо Коммерсбанк 163 сомону 50 дирам. лайк обуна шуданро фаромӯш накунен. иншоалло боз рубл мехеза.